15 август дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Дарвоз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи истеҳсоли омехтаҳои хушки сохтмонӣ ва ранги ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Шимшоро ба истифода супориданд. корхонаи истеҳсоли масъулияи сохтмонӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи солҳои рушди саноат 2022-2026 дар деҳаи дуробаки деҳоти Қалаи Хум аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Самандар Суннатзода бунёд гардидааст. бо таъсиси корхонаи нави саноатӣ 25 нафар ки аксари онҳо сокинони маҳаллӣ мебошанд бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин шуданд. бо дар назардошти истеҳсоли масъулияи сохтмонӣ дорои маводи кимиёвӣ фаъолияти корхона тибқи меъёрҳои соҳавӣ дар як шабонарӯз 10 соати корӣ ба роҳ монда шудааст. иқтидори истеҳсолии корхонаи нави саноатӣ дар як соат ба таври автоматӣ 8 тонна омехтаҳои хушки сохтмонӣ ва 700 литр ранги ороишӣ мебошад. ҳамин тариқ дар корхона дар як шабонарӯз 80 тонна ва солона 15500 тонна омехтаҳои хушки сохтмонӣ ва рангҳои ороишӣ бошад, дар як шабонарӯз 7000 литр ва солона 1 миллиону 344 ҳазор литр истеҳсол карда мешавад. зимни шиносоӣ бо ҷараёни истеҳсолот пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми созандаи соҳибкори ватанӣ дар самти таъсиси корхонаи нави саноатӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ба содирот пешбинишуда баҳои баланд доданд. мо соҳибкорони ватанӣ дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон дар асоси эълон гардидани солҳои рушди саноат 2022-2026 дар ноҳияи Дарвоз корхонаи истеҳсоли омехтаҳои хушки сохтмонӣ ва рангиро бунёд намудем. Масъулаи сохтмони истеҳсолнамудаи ҷиддимаи Шимшор дорои сифати баланд буда ҷавобгӯ ба стандартҳои маданӣ мебошад. Кормандони ширкат асосан аз сокинони маҳаллӣ буда бо ҷойи кор ва маоши хуб таъминанд. бояд гуфт ки дар таркиби маҳсулоти истеҳсолкунандаи мо 90% кальсит иборат аст ва дар ноҳияи Дарвоз корхонаи коркарди кальсит мебошад ва мо аз ин лиҳоз корхонаи худро дар ноҳияи Дарвоз кушодем. миннатдории самимии худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки мо соҳибкорони ватаниро ҳамеша дастгирӣ мекунанд ва ҷавоб ба дастгириашон мо талош менамоем ки ба ободии ватани азизамро саҳми арзадаи худро берасонем. иттилоъ дода шуд ки хатҳои муосири технологӣ ба корхона аз ҷумҳурии мардумии Чин дастрас шудааст ки онро мутахассисони тоҷик васлу насб намуда идора менамоянд. ашёи хом, калсит, оҳак, гаҷ ва маҳлулҳои дигари кимиёвӣ аз конҳои маҳаллӣ ба корхона ворид мегардад. ҳадаф аз таъсиси корхонаи муосири саноатӣ истифодаи босамари захираҳои мавҷудаи табиӣ, коркарди ашёи хоми маҳаллӣ то марҳилаи ниҳоӣ ва бо ин восита истеҳсоли маҳсулоти босифати ватанӣ мебошад. рангҳо ва омехтаҳои хушки сохтмонӣ ки дар ин корхона истеҳсол мешавад аз лиҳози намуд ва сифат ба талаботи байналмилалӣ ҷавобгӯ буда дар бозорҳо рақобатпазир мебошад. бояд гуфт ки омехтаҳои хушки сохтмонӣ дар халтаҳои 20, 25 ва 30 килограмм ва рангҳои ороишӣ бошад, дар қутиҳои аз 10 то 20 литра бастабандӣ мегардад. раванди истеҳсоли омехтаҳои хушки сохтмонӣ аз чанд марҳила, аз ҷумла равона кардани хокаи калсит, омехта кардани он ба семент, гаҷу оҳак ва бастабандии маҳсулоти тайёр иборат мебошад. дар соҳаи сохтмон омехтаҳои хушки сохтмонӣ ва ранг барои ороиши намои беруна ва дохили бинои иншооти гуногун васеъ истифода мегардад. бо зиёд шудани талаботи аҳолӣ, ширкатҳои сохтмонӣ ва бозорҳо ба ин навъи масъулияи сохтмонӣ ҳаҷми истеҳсолот афзоиш дода шуда, теъдоди кормандон низ зиёд мегардад. мо сокинони ноҳияи Дарвоз шукрона аз сулҳу суботи давлати Тоҷикистон ва амнияти миллӣ мекунем. шукрона аз пешвои муаззам миллат мекунем ки ба соҳибкорон чунин
шароитҳоро муҳайё кардааст ки дар ноҳияҳои мо чунин корхонаҳои истеҳсолиро ба роҳ мондаанд ва мо дар ин корхона бо маоши хуб таъмин ҳастем. мо дар шукрона мекунем ки дар диёри хидму фаъолият мекунем ва ба муҳоҷирати меҳнатӣ намеравем ва маҳсулоти баровардаи мо аз рангҳо ва маҳсулоти хушки сохтмонӣ иборат аст ва маҳсулоти мо сифати баланд дорад ва дар бозорҳо талаботаш зиёд аст. дар корхонаи истеҳсолӣ амборҳои алоҳидаи маҳсулоти хом ва тайёр мавҷуд буда иншооти ёрирасон аз қабили ошхона ва нуқтаи дастшӯй низ сохта шудааст. корхонаи истеҳсолӣ дорои озмоишгоҳи замонавӣ мебошад ки мутахассисон бо истифода аз таҷҳизоти муосир сифати маҳсулотро дақиқ санҷида баъдан ба бозорҳои мамлакат пешниҳод менамоянд. дар даромадгоҳи корхонаи истеҳсоли омехтаҳои хушки сохтмонӣ ва ранги ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Шимшо намунаҳои маҳсулоти истеҳсолшуда муаррифӣ гардид. иттилоъ дода шуд ки айни замон дар ноҳияи Дарвоз 15 корхонаи саноатӣ мавҷуд буда дар онҳо асосан молу маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронидашуда истеҳсол карда мешавад. дар 7 моҳи соли ҷорӣ дар ноҳия ба маблағи 11 миллиону 572 ҳазор сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол карда шудааст. дар раванди татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар сармоягузорону соҳибкорони ватанӣ саҳми арзишманд мегузоранд. ин тадбир дар афзоиши истеҳсолоти худӣ, таъмини сокинон бо ҷойи кор ва баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум нақши муҳим дорад. барои тозаю озода нигоҳ доштани муҳити атроф ва ободу зебо гардидани ҳудуди корхонаи истеҳсоли омехтаҳои хушки сохтмонӣ ва ранги ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Шимшо, гулу буттаҳои мавсимӣ ва дарахтони сояафкани ҳамешасабзу ороишӣ шинонида шудааст.